Эй Аҳад, эй аблаҳ, берун баро, туро меҷӯям. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. Эй ҷин, берун шав. Ба амри Худо аз бадони ин бандаи мусалмон баро, эй ҷин. Ё Аллоҳ, маро дар паноҳат нигоҳ дор. Инҷо чӣ гап аст, ё Худо? Ё Аллоҳ, шукрӣ беҳад ба ту. Ҳама ба хонаҳояшон раванд, Иброҳим хуб аст. Зиқ нашав, духтарам, Иброҳим шифо ёфт, ҷинро баровардам. Ако Ахад, ташаккури зиёд, маро наҷот додӣ, аз шумо қарздор шудам. Ҳеҷ гап не. Акнун занатро гирифта ба хонат рав, ба вақт шудааст. Зайнаб, ман туро имрӯз хеле тарсондам, бубахш. Ҳеҷ гап не, мардак. Хабари хуш, шумо падар мешавад. Ура, ман падар мешавам!